ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, бисёр хоҳиш карда буданд бисёре аз подписчикони мо ки анами курпа курпачара навор карда мода нишон тиҳед ва акнун марҳамат пешниҳоди шумо мегардад чунин навор аз анамихе курпа курпачаи тайёр. сар мекунем аз анамин қисми поён. ино чандиян? комплект 4 болишт, 4 курпача 3 метраи пурра ҳамроҳи пахта 3000 сомон. 3 метраи пурра яна? инамон дошт чи? Анаминоям 3000 сомон. Мраморни ёҳози модаштегяна? Анаин мрам. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ман Юсупова Истура, оиладор соҳиби 3 фарзанд, айни ҳол элитни директори компания Фаберлик ҳастам. ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. дар командаи ман зиёда аз 2000 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд. шуморам дар ҷустуҷӯи кор ҳастед ва мехоҳед дар хона нишаста соҳиби маоши нақд шавед? марҳамат дар ватсапи ман нависен. мо қариб 2000 нафар занҳои тоҷикро соҳиби кор кардем ва соҳиби маоши беҳтарин кардем. ман тӯли 1 сол аст ки дар компания Фаберлик кор мекунам. соҳиби 4 та диплому чандта чекҳои калон шудам. марҳамат шуморо муваффақ шудан мехоҳед? ҳамин хел пулҳоро ба даст овардан мехоҳед? дар номерои ман нависен. ин ойлики 9 моҳаи ман аст ки ман 9 моҳ ҷамъ карда баъд рафтаи картам синимат кардам. марҳамат дӯстони азиз, шанси беҳтаринро ой даст надиҳед. ҳамватанони азиз, модарои азиз, мо фақат занҳоро ба кор мегирем. фақат хоҳиш мекунам занҳо нависен. кадоме ки кор кардан мехоҳа, меҳнат кардан мехоҳа, зиндагии худро беҳтару хубтар кардан мехоҳа, занҳои меҳрубон, ман дар ватсап шуморо интизор мешам. фақат нависен ки ман кор кардан мехоҳам. ман шумода кора сода карда оди карда мефаҳмонам. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. миёям 4 курпачаву 4 болишт. Ана ин дурунаш чӣ хелиай? Ду тарафа яхелай? Ҳа, и астар аврад ҳардуш яхелай, ана? Тагиш аднатон мешавад, болош як тарафаш гул мешавад. Аҳа, инаш бошад, инам амхе? Тагиш аднатон мешавад, мрамор шавад, руш лицовеш ман инам. Ино тагошон аднатониян, як тарафаш. Як тарафи дигараш гулдор. Инам ҳамихе. Мрамори аднатония як тарафаш ҳамихе. Хулоса, ана баъд бо як намуди дигараш. Ёш чанд смаян? 4000 сомон. 4000 сомон. Иям амияя сериш. Фақат гулшон пурра ҳай. Ёра бинед. Болай курпачара гул дорам ино. Бишвка задагиай ҳама рангош аста? Ҳама рангош аста. ҳамаи размерора тайёр мекуне? Ҳамаи размерша тайёр мекунем. дӯстони азиз, ман рақамҳои соҳиби анамин дукона мемонам. ин навор аз бозори Корвон Сити, бинои Корвон Сити, якум ошёна, магазини рақами чандед? 91, магазин рақами 91. биёед хитон бинед аз наздик. ино мисол шумо 4 метра мехоҳед, 5 метра мехоҳед, 2 метра мехоҳед, ами курпачаора занг занед, хитон пешакӣ тайёр мекунанд. хулас доставка доред шумо? даруни шаҳр доставкашон ройгон будай. метавонед нависед бо пурратар ҳамроҳи худи соҳиби ами дукон гап занон кунед. ира аз наздик нишонтиём бинед чӣ хел хушрӯ вишифкош. фасон рангошам ҳар хел ранг доранд. айна ино чи? ина имрамри цветам хушрӯ. дӯстони азиз, ина 2 курпачаш 2,5 метр будай, 2 таш 3 метр будай. 4 болишти дига дора. нархаш 3100 сомонай. ана ин намуд чи? 2700. ана ин намудаш бошад. ино чӣ хелиян? 3 метра? 3 метран ҳамана. Худ арзонтар бара мақсад одамои мега бо арзонтар дорад. мақсад ино арзонтар. 2700 сомон манаи хел ҳамроҳи пахтаҳошон 3 метраи пурра 4 болишт кати. инам ҳамин нарха? 2700 сомон. ин рангиш чи? ана бинен и ранг. мана ин ранг ҳамаи ҳамино 2700 сомона. ҳамроҳи пахташ, ҳамроҳи анамин духту ҳамаш тайёр 3 метра 2700 сомон. ина ин чи? 3000 сомон. инаш бошад 3000 сомон. и бо камакак бинед вишивка дорояй фарқ мекуна. и чи? 2800. ана ин намудаш бошад 2800 сомон. хамилёно чи? Хамилёно ина 2000 сомон. ина хамилён
3 метраи пурра? Бали, 3 метраи пурра ҳастам. Ин хамилён 2000 сомон аст. Инаш 1800 сомон. ҳамроҳи пахтаҳошон, а? Пахташон 3 метраи дона. Мана бинед 2000 сомон 3 метраи пурра, 4 крупа болишташ, ана ино бошад 1800 сомон хамилён. Ино дохилашон чӣ хелия хамилёнора? Астарам. Сатин даша, сатинои пахтагенам хелиам дохилаш дидед. Хулоса, анамин новинкаҳо ҳаст. ҳозимат бо дигар хелошам шумода нишон метим то охири навора тамошо кунед. Анаи хамилёни поён чандай? Хамилёни поён 2000 сомон. 2000 сомон. Ана ин чи материалай? Хамилёни Туркия. Хамилёни туркӣ 1800 сомон. Ана михе дохилаш сатинай. Ай мрамор чи? Мрамор 1800. И прая я? Бали, бали. 2800 сомон. 1800. И фарқ мекуна ай вай барои и арзон? И арзон таша. Хулоса инаи мрамрои арзонтараш 1800 сомон будай. Крупачаву болишт. Ана ин сериё чи? 3000. Ана ин намуд сери бошад 3000 сомон. Ана ин коричневиё чи? И коричнев 2500. 2500 сомон. Хамилёнои бесима? Хамилёни туркӣ бесим астан. Хамилёни туркӣ бесим. Ина сама? Бале. 2800. Вай чи? Вай 2500. Коричневи 2500. Ана ин чи? 2700. И 2700 сомон хамилёни симдор. Туркия и? Бале. Ё туркӣ. Дӯстони азиз ҳамроҳи ҳамин пахтош. Айна ино чи? Ана ин намуд сирх 2500. А и чи? 2000 сомон. Ана ин намуд хамилёни симдор 2000 сомон. Ҳамаи ҳамино чортаи болиш доранд. Ҳами нархи 4 крупача рози гуфтаистам ҳамроҳи пахтаошон бо 4 болиш доранд. Ана ин чанд? 1800 сомон. 1800 сомон хамилёни симдор. Ана ин бесим чи? 2500. 2500 сомон. Айна ин попури чи? 2600 сомон. 2600 сомон. Бинед касе даки попури дар кор бошад ҳастай крупачо. Ина ин чи? 2600. 2600 сомон. Инчунин пешниҳоди шумо гаштагиай метавонед интихоб кунед. Ана ин чи ай? Хамилёни 3D. Дӯстони азиз, мана хамилёни 3D и чанд сомай? 1900. 1900 сомон хамилёни 3D будай. Ай поёнгич чи? Хамилёни 1800. 1800 сомон. Хулоса ҳозир мо ҳамаша 3 метроро нархоша гуфтаистем. Ана ино чанданд? 2700. тамошобинони азиз, ана марҳамат бинед. Ана вай астку ширчои вай чанд сомай? 3200 сомон бо ин модели нава. дохилиш ҳамхе бишифка задагиай. Ана ин мрамори фиолетови чи? 3000 сомон. мрамори фиолетови 3000 сомон. болода сериё 3500. ана ваёям 3500. ана бишифка задагиои боло 3500 сомонӣ. айни қисм чи? 2500. ана ин намудош бошад 2500 сомон. марҳамат ҳамаш 3 метраи пурра ҳамроҳи 4 курпачаву 4 болишт ҳамин 3000 ҳамроҳи пахтошон. ана баъд мрамори коричневия шоколаднови чанд сомай вай? 2700. 2700 сомон. ина ин вишифкадори бежави чи? 3000 сомон. иношам? Бале. ана ин бине кабуд сери коричневи ино ҳамаш вишифкадоро 3000 сомонӣ. аҳамиятият ана ин кабуташ дизайниш дига хеле ай ду тараф вишифка дорад, дигарош бошад фақат аз як тарафи курпача вишифка мебиёяд. тамом. хулас ҳамаи ҳамино новинкаҳои ҳозираи бозоранд. ҳозир ман аз наздик бо якта болиштшонам нишон метиҳам. ина тамошобинони азиз, ҳамаи ҳамино болиштошон ана михелияя. Бале, баъзиш хеле, баъзиш бубончи дорад, чору булда. Аста ягонта нишон тем. Бинед баъзеошон амхе шол доранд, болиштошон гирдош. А баъзеи дигараш бошад, аз як фасони дига ҳаст ва яма шумода нишон метиҳам. баъзеи дигараш дига хе фасонай.
мана бинед баъзе болиштои дигараш бошад фасонашонам хе аз чор тараф бо бончик доранд. Хулас кадом дизайне ки бо хитонда маъқулая хитон интихоб мекунед тайёр мекунанд. хулас бо ҳамин видеои имрӯза ҷамъ баст мешавад. хайр, то видеоҳои оянда саломат бошед.